ноҳияи хувалинг дар доираи вусъати тадбирҳои бунёдкории созандагӣ бахшида ба истиқболи 35-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо қомат афрохтани иншоотҳои наву таъйиноташон гуногун ва аз навсозии боғу гулгаштоҳ хеле ободу зебо гардидааст. дар идомаи чунин корҳои созандагӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорони ватанӣ як қатор иншоотҳои нав сохта ба истифода дода шуданд. соли ҷорӣ дар марказ ва диҳоти ноҳия бо мақсади пешрафти иқтисодию иҷтимоӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва боз ҳам баландбардоштани сатҳи некоҳалии ҷомеа бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ дар соҳаи маориф, тандурустӣ, варзиш, фарҳанг, саноат ва дигар бахшҳои хоҷагии халқ дар доираи татбиқи сиёсати иқтисодии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаю барномаҳои давлатӣ беш аз 51 бинои иншоотҳои нав бунёд гардиданд. тибқи дастуру супоришҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ҷиҳати шиносоӣ аз вазъи корҳои созандагию бунёдкорӣ дар иншоотҳои сохташаванда бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид ба ноҳияи Хувалинг ташриф оварданд. раиси вилоят сараввал аз рафти корҳои сохтмонӣ дар мавзеи тарихии қалачаи Боймушт ва осорхонаи тарихӣ ва бостоншиносӣ дар мавзеи Кулдара боздид намуд. чуноне ки аз ҳофткоби археологон маълум гардид, Кулдара яке аз мавзеъҳои қадимаи тарихӣ дар ҳудуди ноҳияи Хувалинг аст ки дар натиҷаи корҳои бостоншиносон аз ин мавзеъ ёдгориҳое пайдо карданд ки ба ҳазорсолаҳои пеш аз милод рост меояд. Хувалинг яке аз гӯшаҳои қадимтарини Осиёи марказӣ ба шумор меравад. Кулдараи Хувалинг ки умри бештар аз миллионсоларо дар оғӯши худ маҳфуз медорад, дар ҳамин ҳудуди ноҳияи Хувалинг воқеъ гаштааст. ин ёдгории бисёр қадима, ёдгории таърихӣ, як кашфи бисёр аҷоиб дорад. ҳанӯз бостоншиносон аз солҳои охири солҳои 70 ба омӯзиши таърихи асри санг сар кардан, яъне ки палеолити поён, пайдоиши аввалин инсон. дар ҳамин Кулдара аз соли 1980-81 то соли 1984 дар ҳафротое ки гузаронданд, дар инҷа бошишгоҳи қадимтарини инсон дар Осиёи марказӣ кашф гардид ки дар инҷо бисёр ёдгориҳои таърихӣ ки аз устухон, аз сангҳои галка сангҳо сохта шудагиянд ки дар таърих бисёр аҳамияти муҳим доранд. ва ногуфта намонад ки яъне ки пайдоиши инсон дар инҷо ки замони палеолити поён дар илм ном дорад, яъне ки асри санги палеолити поён дар ҳаминҷо бисёр ёдгориҳо кашф гардиданд ва хушбахтона таърихи халқи тоҷик имрӯз ҳам дар мактаби миёна, ҳам дар мактаби олӣ, осорхонаи миллии Тоҷикистон, осорхонаи бостоншиносии миллии Тоҷикистон аз ҳамин ёдгориҳои асри санги Кулдараи Хувалинг оғоз меёбад ки ин бисёр як аҳамияти муҳим боиси ифтихори тамоми мардами тоҷики Тоҷикистон ба шумор меравад. дар ноҳияи Хувалинг раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид аз корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои соҳаи маориф, варзиш ва кишоварзӣ низ боздид ба амал овард. бинои нави иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами дар диҳаи чуқураки ҷамоати диҳоти Ҷонбахт аз тарафи соҳибкори ватанӣ барои дар 2 баст ба таҳсил фаро гирифтани 380 хонанда бунёд гардида, айни замон корҳои сохтмонӣ дар иншоот дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. дар соли нави хониш бо ифтитоҳи бинои нав мушкилоти норасоии ҷойи нишаст пурра бартараф ва сифати таълиму тарбия беҳтар мегардад. дар доираи татбиқи барномаи рушди маорифи вилоятхартон дар диҳоти ба номи Ғаффор Мирзои ноҳияи Хувалинг бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкори ватанӣ Зафар Сафаров муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 пурра аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд. раиси вилоят аз рафти корҳои сохтмонии муассиса дидан карда ба масъулин ва сохтмончиён дастур доданд ки то рӯзи дониш муассиса пурра ба истифода дода шавад. дар ин муассиса корҳои охирини сохтмонӣ идома дорад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ имсол муассиса дар сатҳи зарурӣ тайёр карда супорида мешавад ва муассисаи мо аз 27 синфхона зиёда аз 7 кабинетҳои фаннӣ ташкил карда шудааст. тамоми шароитҳо, таҷҳизотҳо дар муассиса пурра ҷобаҷо карда шуданд ва имсол кӯшиш мекунем ки соли нави таҳсилро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монем
اهل کلکتیو مومنادوری خود رو با محترم جناب اولی و با صاحبکار وطنی میرسونیم که چنین شرایط‌های خوب رو با ما معین کرده دادند. баъди ба истифода додани иншоот барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани фарзандони маҳаллаи мазкур имконияти хубу муосир фароҳам оварда мешавад. дар ноҳияи хувален дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бо сиёсати созандаву бунёдкоранаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон айни замон корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром идома дорад.